ин медонисте бародаро барои чӣ бисёртар фоида дорад барои касалҳои занона чӣ гуна ки мебинӣ женские здоровье бисёр ҳамин касалҳои занона фоида дорад. барои маълумоти бештар занг бизанед, номерҳо дар рӯи экрананд. мутахассисои ширкати шифофармо ба шумо маълумотҳои бештарро метиҳанд. инҳо сабаб. худо шифофармо ҳамрози шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳар кас ба тариқи дили мо мешиканад, бегона ҷудо, дӯст ҷудо мешиканад. бегона гар мешиканад ҳарфе нест. аз дӯст бипурсед чаро мешиканад. چرا امروز در دنیا دلی به درد نمیبینم؟ من در بین رفیقانم رفیقی مرد نمیبینم. زبانها کرده عادت امروز در غیبتی مردم رفیقی بهتر از جان را چرا در بر نمیبینم؟ بوالهوس در زندگی کسب و هنر گو میکند. بوالهوس در زندگی کسب و هنر گو میکند. مردی نادیده از کف از ذوق زرگو میکند. نبردی رو بروی دشمنان مرد مردم کرد. نبردی رو بروی دشمنان مرد مردم کرد. زی لطفی دوستانی نانی نامرد می ترسم. رفاقت قصه تلخیست که از نامش گریزانم. رفاقت قصه تلخیست که از نامش گریزانم. با نامردان مکن مردی که من کردم پشیمانم. салом ба ҳамаи шумо дӯстон ва мухлисони самонаи Фарахназ лайф. ба саҳми тамоми он бародароне ки муҳоҷир ҳастанд дар шаҳри Москва кору фаъолият мекунанд ва мехоҳанд ки аз граница соқу саломат гузаранд, пас ман ба шумо ширкати Акай Ҷурабекро тавсия медиҳам ва боварӣ дорам ки ин ширкат ва ҳамаи он муҳоҷиронро соқу саломат бурда мерасонад. ва агар документҳои шумо пурра набошаду ва умуман аз роҳ аз ред кардан аз ҳамаи ин шуморо ба хубӣ муҳофизат мекунад ва соқу саломат бурда аз граница мегузаронад. ва мо ҳама медонад ки тӯли қариб 1 сол мешавад ки мо ин ширкатро реклама мекунем ва то ин лаҳза бори ҳам аз ягон муҳоҷир мо шикоят нафаҳмидаем. ва хуб, ман рақамҳои ватсапашро мегузорам. занг бизанед, нависед, соқу саломат рафта аз граница гузаред.